салом дӯстон, дар футболи аврупоӣ дар чанд бозии шаби гузашта як қатор рӯйдодҳои муҳим ба қайд гирифта шуд. Дар Англия ҳоли дастаҳои шаҳри Лондон табоҳ аст. Дирӯз Арсенал имтиёзҳои навбатиро аз даст дод. Шаби гузашта Тоттенхэм ва Челси дар якҷоягӣ яххол гирифтанд. Манчестер Юнайтед дар баробари Ливерпул истодагарӣ карда ҳамагӣ 3 гол хӯрд. Дар Испания мошини голзанӣ ниҳоят бар роҳ баромад ва Мбаппе якбора дубл кард. Дар Фаронса дастаи якуми ин кишвар бе Мбаппеам ғалабаҳои худро қатор мекунад ва ин дафъа ПСЖ Лилро дар сафар мағлуб кард. Шаҳри бозии асосии шаби гузашта дар видео имрӯзаи мо. Лайки қиматбоҳои худро гузоред. Мо бошем сар мекунем. Дӯстон, топ-5 чемпионатҳои аврупоӣ ба танаффуси кӯтоҳ баромад, аммо бозиҳои мунтахабҳо наемонанд ки музиқ шавем ва барои бозам шавқвар гузаштани ҳар як ин рақобат шумо метавонед аз хизматрасониҳои 1x истифода баред. Ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. Танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки шумо метавонед дар вақти регистратсия кардан дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомон бонус ба даст оред. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Дар рақобати марказии Премьер Лига миёни Манчестер ва Ливерпул ки дербии таоми Англия ном мебаранд, шогирдони Арне Слот бо ҳисоби 3-0 пирӯзӣ ба даст оварданд. Мураббие ки нав ба кор оғоз кардааст дар варзишгоҳи Олд Траффорд ғалаба кард. Ин дастовар дар 88 соли ахир бори аввал аст ки як мураббии нави Ливерпул рақиби ашадии худро дар майдонаш шикаст медиҳад. Қариб дар зарфи 90 сол ягон мураббӣ натавониста буд ки дар аввалин бозӣ Манчестерро мағлуб кунад. Зери роҳбарии Арне Слот сеюмин ғалабаи пайҳами Ливерпул ба қайд гирифта мешавад ки дар ҳама ин бозиҳо голи сар надоданд. Муҳаммад Салоҳ дар ин рақобат аввал 2 ассист кард ки аз онҳо Луис Диас самаранок истифода бурд, баъдан худаш гол зад. Бозигари мисрӣ ҳафтумин голи пайҳами худро ба дарвозаи Манчестер дар варзишгоҳи Олд Траффорд ба ҳадаф мерасонад. Аммо Салоҳ баъди ин шаби бобарор изҳор дошт ки ин охирин мавсими ӯ дар Ливерпул аст ва мехоҳад аз ҳар лаҳзаи он лаззат барад. Соли дигар ӯро дар яке аз дастаҳои арабӣ интизор мешавем. Дар Англия бошад имсол ҳамон се даста Манчестер Сити, Ливерпул ва Арсенал дар пойгаи қаҳрамонӣ иштирок мекунанд. Аввалин 18 шогирдони Артета имтиёз аз даст дода қафо мемонанд. Ду дастаи дигари шаҳри Лондон, Челси ва Тоттенхэм дар бозиҳои ахири худ бозам ноком шуданд. Бо 4 ҳайати 11 нафараи худ Энсо Мареска натавонист дар майдони худ Кристал Пеласро шикаст диҳад. Ба голи Джексон Эзе посух гардонид ва имтиёзҳо миёни ҳардуи даста тақсим карда шуд. Тоттенхэм дар сафар аз Ньюкасл бо ҳисоби 2-1 шикаст хӯрда дар миёнаи ҷадвал боқӣ монд. Дар Италия дар бозии марказӣ миёни Ювентус ва Рома мухлисон аз дидани гол маҳрум буданд. Ду даста давоми 90 дақиқа ба дарвозаи ҳамдигар роҳ пайдо карда натавонистанд. Дар натиҷа дастаи шаҳри Турин аввалин имтиёзи худро аз даст дод. Инам дар ҳоле ки як рӯз пеш Интер рақиби пурқуввати худро аз Аталанта бо ҳисоби 4-0 шикаст дода буд. Бо ин аҳвол дастаи шаҳри Милан мисли шамол ин бор низ аз ҳама гузашта меравад. Рома бошад аз як имтиёзе ки дар ин бозӣ ба даст овард хеле қаноатманд хоҳад буд. Дар Германия рекорди таърихӣ ба қайд гирифта шуд. Томас Мюллер аз рӯи шумораи бозиҳо дар ҳайати Бавария ба зинаи аввал баромад ва аз Зеп Майер пеш гузашт. Устураи зиндаи дастаи шаҳри Мюнхен ҳамакнун 710 бозӣ дорад ва дар ин рӯзе ки рекорд ба қайд гирифта шуд, ӯ ҳамчунин гол зад. Барои ин бозингар муҳим буд ки Мюллер дюйм нашавад ва танҳо бо чунин корнамоӣ метавонист исми худро дар таърихи дастаи Бавария сабт намояд. Дар Фаронса дастаи ҳамеша якум дар бозии сеюми мавсим пайҳам ғалаба мекунад. ПСЖ дар ин давр Лилро дар майдонаш мағлуб кард. 3 голи меҳмононро аз пойтахт Витиния, Барколия ва Коломойни ба ҳадаф расонинданд. Ҳамин тавр дастаи шаҳри Париж баъд аз 3 даври рақобатҳо бо натиҷаи 100% дар садри ҷадвал аст. Дар Испания ғалабаи дуюми худро Жирона ба даст овард. Дастаи каталонӣ дар сафар рақиби номдори худ Севильяро бо ҳисоби 2-0 шикаст дод. Мошини Фиати Ла Лига ҳам ба оҳистагӣ озими сафар мешавад. Соли гузашта Жирона падидаи асосии футболи таоми Аврупо буд, аммо ситораҳои асосии худро аз даст дод. Бо қаҳрамонони нав дастаи Жирона азм дорад дар Лигаи Чемпионҳо ҳам исьён кунад. Мо барояшон дар ин амр барору муваффақият мехоҳем. Аммо бозии асосии имшаб дар футболи Испания миёни Реал Мадрид ва
бетис буд. пеш аз танаффуси тимҳои мунтахаб дастаи шоҳона ғалабаи муҳими худро ба даст овард ва бо фарқи 4 хол аз паси Барселона таъқибашро идома медиҳад. ду голи ин дидор ба Килиан Мбаппе тааллуқ дорад. Ситораи нави Мадрид баъд аз 3 бозии скуд муваффақ шуд ва барои ин ҳамдастагонаш сахт кӯмак карданд. аввал Валверде бо паси по ирсоли олӣ анҷом дод, баъдан Винисиус имкони задани пеналтиро ба Мбаппе вогузор кард. аз муваффақияти бозингари фаронсавӣ Беллингем ҳам дар нишастгоҳ чунон хурсандӣ намуд ки гӯё худаш гол зада бошад. дастаи шоҳона дар лига 36 бозӣ ису мағлуб намешавад. қариби 1 сол ва ин рекорди мусобиқа аст. аммо дар зинаи аввал Барселона қарор дорад ва баъд аз 4 даври рақобатҳо натиҷаи 100% ба қайд гирифтааст. дар 11 мавсими ахир агар Барса дар 4 бозии аввал ғалаба карда буд, ҳамеша дар охир соҳиби медалҳои тилло шудааст. танҳо дар мавсими соли 1972-73 Атлетико тавонист ҷомро ба даст орад, ҳатто баъди он ки Барса дар 4 бозии нахусти мавсим ғалаба кард. инҳо буданд бозиҳои асосии шаби гузаштаи топ-5 чемпионатҳои Аврупо. ба ҳамин тамом бовар дорем ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обзор шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақтам Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.